Салом алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз мо дар бозори Корвон, даромадгоҳи даҳум, даромадгоҳи даҳумда якта видео мекунем барои кардигано. Дигар чизо чие? Кардиган, абая, баъд шубаҳо ҳаста, абая, шубаҳо. Магазин, магазини рақами 28-ума, даромадгоҳи даҳда ки медроем, долон хати сразу тарафи рост мегардем, тарафи рост мегардем, омадан мегирем, хеле аюс меян, рост омадан мегирем, анамича хати. Баъд пеши нами духтарак ади омадем, духтарака шинохтем сразу. Хай, иша нашиносе намеша. Ана магазин, ҳанами магазине пеши ҳами. Тамошо кардан шумо як лайк монен, марҳамат. Мо сар мекунем обзор кардани чизора. Марҳамат, апа, гап занен. Ё чиян, чӣ ном доранд? Кардиган. Ё кардиган. Моделкои нав, 420. 420 сомон. Чор, панҷ намуд расцветка дорад. Ин нархи дона ҳая. Ё якта якта хеле нишон те пешрӯшона, ки бибинанд. Иш уже 450 сомон. И 450 сомон. Кожанка. Ҳамаи борое ки ёз шумо мебинед, бори тозаи Бишкекай, фирменный борошунай Бишкекай. Якта якта нишон додан бигирем, ки бибинанд размерошунам, баъд гап занем. Размерош 42, 44, 46, 48. Иш шуба. То и шуба ҳай, нархаш? 650 сомон. 650 сомон. Абра ам тараф рафтан бигирем. Ина ишам нишон тин. И Ё чиай? Ҳамаш я нарха. Ам ё шуба ҳане ҳам? Шуба ё. Ина марамат бинед, шубаҳои нав, нава, новинкан ё? Моделои нава ё. Инаи моделои навшай, нархаш чанда? 650. 650. Айгиҷо то куҷора 650? Ҳами короткиё ай ҳамиҷа. Ай. Ҳами ҳамаша короткиё 650. Ина ози ма ҳами чизе ки ози дар экран шумо дидестен, ё 650 сомон нарх доранд. То размери чанда гуфтем? 48, 48-тош 52 метия. 48-тош то 52-ра метавонад, ки инамиро шумо заказ кунед ё ки омада инҷода харидорӣ кунед. Инам иам шуба ҳисобая? И уже ҳо, кардиган. Кардиган, шуба. Кардиганчика ё. Дарозае? Нархаш 550 сом. Ин нархи ниш 550 сом. Значит, то намиҷара то амира чия, чанд сомая? 650. То иҷара 650 сомон. 550, иёш уже 700 я. Инеш 700 сомон. И фарқият чон чия? Ай материал, ай? Дарозтарака нисбати дигараш. Ҳамира короткишам ҳастанд. Короткиш ҳаст. Раҳмат. Анеша бинед. Е ҳисоби шуба да, чия? Шуба уже. Шуба ҳа? Нархи чанда? 700. Чанд сом? 700 сом. 700 сом. Ани моделька ҳаста. И 450 сом. Халатай кардигана чи? Не, кардигана. Анам гап занед, номша баген, размерша. Номша баген, размерша, нархша. Номша, размерша, нархша гап занед. Размерош 42, 44, 46, 48. 48. Марҳамат. Ина ё бо чӣ чизе дорӣ, напаҳам, нахоша гуфта рафтан гирем. Кардиганчико бо ҳаста. Ина кардиганчико, ина ё кардиганчико. Осенний, весенний. Аҳа, осенний. Ана ин нигиндораш чанда? 450 сом. 450 сом. Ана ози аяқ бирем, бо костюморо нишон метем ё ки бигардем иҷа, биё. Ана иҷада бо доранд, костюмои нағз доранд, костюмои женской. Раз хеле бо пагонам дошта будастанд. Ятша мефурорӣ, на? Ятша мефурорем, ки бина. Ятша ози мефурора, шумо мебинем пагондор. Анаи пагони генерал, касе ки анера мехара, хонашда генерал мешава. Хай, маълума ки баъд касе ки бия, баъд мефаҳма, ки ки генералай хонада. Барои хеле гап ҳастай, не ки генерала анаира ки пӯшидем, баъд аниқ маълум мешавем, ки шумо генерал хонада. Бисёри одамо мазоқ мекунанд, дигарша генерал кияй? Анаи хати баъд шумо метавонед определить карда. Анаи костюморо нархоша бигам. Костюми генерал чанда? Костюм генерал 280 сом. 280 сомон, а? Биён, ята би ума. 250 я уже. Бе Уш, пагоно. 250 бе пагоно, бе генерали. На ёрам 250 я. 250 сомон. 250 сомон. На ё панҷ расцветка дора, ё 200 я. Кадомош 200 я? Ну, се расцветка ози мондаге, бо дора расцветка. Анаи ахирон чи? Ё 420 я, тигра. Ана бологиёш чи, напа? Ва ё ҳамаш 300 я, кардиганчико. 300 сомон, а? То размери чанда? А камаш ҳар хелай то 48 та. То 48 ман доран, а? Азиз, ана иҷа мерем. Биё, апа, ана иҷара сар мекунем. Ё чиян, апа? Кардиган. Кардиган, а? Кардиган чикотон чанде? Ё 380 ҷай поён мехоҳам, ёра короткиш ҳаста 350. И 300, и 280 ё 300? 380. На, чизе ки шумо мебинед, 380 сомон. И кардиганчикои ҳамаш истеҳсоли Бишкекан. Ина боло дабдагиёш, ёш чандан? 350. Инаёш 350 сомонӣ. Ина марама. Ай тараф мерем, духтарак, шумо нархҳоро гуфта гуфта бирем ки Навай уже бемехош. Не, биер, қапида қапида бирем. Шумо ки вақте меқапед, баъд клиент мефаҳма, ки ин нархҳошон чандай, чӣ хелай. Гап зай намира. Ана меёд 200, чӣ хел ки дар экран мебинед, 270 сомон бемехшая. То инами ахира. Анамша фурорку, пушча бибинем, чӣ хелай ки пушташ и дига хелтарая, хел современнитар кардагия. Пешаш чӣ? Пешаш классикай воротник. Ин нархаш чанда? 350 сомон. Анаҷа бо кожанка дорем. Кожанкотон чанде, апа? 350. То размери чанда? То 48 таям ёрам, ай 42 сар меша. Не, як бор дига ма ҳами кардиганчикое ки шумо заказ мекунед, анам юра ма шумо доди чӣ мекунам? Як бор дига амира мефуронем, апа, ягонча унам унам ахирон гишайку нигинадор. Анам нигиндора фурорем. Ана бисёр мада пурсидан, ҳами чиз набуд. Ина бо овардан ҳами чиза. Биёй. Нархи и чанда, апа? 450. 450 сомон. Ина марҳамат, нами чизе ки дар бозор набуда, шумо суроғ мекардед, ҳамирӯз бо омадай. Ина марҳамат, пушча бинен, чӣ хел фасонаи полный туташа нигина ҳай. Материалаш гирбишина, ламирашам аст. Ламираш гирбишина, я? И Не, и гирбишинша. Ламирашам ҳаст. А, вай ғафстара. И летняя, вай зимняя. А ҳардуш як цена, на? Нархошон 450. 450 сомон нархи шомдаст. Бисёр касе ки заказ кардане, марҳамат, заказ кунед. То размери чанда дорем? 42, 44, 46, 48. То 48 размера дорам. Метавонед ки шумо заказ кунед. Ора ина боло да бо ҳастай ва ё чиян материалошон? Ваам кардиганам. Ами нарха, на, апа? 450. 450 сомон. На, нигар кунем, ҷода ҳар намуд ҳастай. Ҳар намуд савзша фуроварда метавонӣ, савзаи чи ҳамра фуроварда метавонӣ. Як бибинам ки савз имсол мода шида, чи ки ҳама савз суроғ мекунам. Хай, дар бораи костюмчико ина ҷода болода ҳаст. Ҳастай ҳамаи намуди чизое ки ҳозир намиҷа дозӣ мебинем, ҳаст. Анаму савзша фурорем. Имсол ҳамин намуд ранг мода шида, апа. Марҳамат, бинем. Иҷода хай бетамоми намуди чиё ҳастай. Бояд бор дига такрор мекунам, даромадгоҳи 10 медорем, тарафи дасти рост, долон қатӣ. Бозор надромада, долон қатӣ меоен. Нера остинош хай санги бисёр задагӣ будааст, полный сангай. Санги Сваровский, тоза, санги тоза буда, бо миёнбандакшам будааст. Баъд материалаш, хай материалашам ман намедонам чия материал. Чия? Брючный. Брючный материал будааст, 100%. Хайна бо як бор дига ҷоро такрор мекунам, ки шумо бисёр хушрӯ бифаҳмед. Даҳам дарвоза омадем, долонда сразу медорем, бозор надромада. Ҳами тарафи дасти рост медорем, ҳам магазини рақами 28 я. 28 магазин ки дромадем, ҳамаи нами чизо ҳастанд. Якта якта шумо метавонед ки омода бибинед, баъд харидорӣ кунед. Инаи тараф дорам чизош ҳастай. Хай, мо барои ки шумо харидорӣ мекунед, мо номрои телефона мемонем, рақамҳоро мемонем. Иҷода выбор ш беҳад бисёри бадай, выбор ш бисёри бадай. Метавонед ки худтон биён, ай пеш бибинед, бо хубтарай. Че мисол заказ кардан ё ки заказ куненам мешавад, не ки вақте ки ай пеш меои, бо хубтарай. Бо хубтарай мебинӣ, заказ мекунӣ ё ки худтон мепӯшен, по размеру мерен. Боқӣ сарбаланд бошин. Касе ки дар канал подписаться карда нест, подписаться кунад. Касе ки лайк мондагӣ нестай, меҳнатҳоро ба назар гирифта, як лайк мемонем. Боқӣ сарбаланд бошем, видеои моро тамошо кунем.